Ҳамдиёрони азиз, салом алейкум. 20 августи соли 2024 қарор дорем дар ноҳияи Ҷайҳун, дар хонаи бародарамо Абдуқодир, ки аз мо писта гирифтагӣ буд. Ҳозир пистаҳошро нишон додагӣ будем ва ҳозир овард мара, гуфт, ки мана ин дарахти зайтуне, ки аз ман харидорӣ кардагӣ буд. Ин дарахти зайтунро қаду қоматашро бинед. Ин майдаҳак буд, ҳами қадарак буда. Бале. Ина бинед, нашунамояшро. Ин Абдуқодир додари мо нахондаам бошад, бениҳоят деҳқони бо ақл будааст. Инҷа сурох карда, инҷа чӣ мерезӣ? Иҷа Обу порую. Вақти ов намешавад, ака Искандар, бурда насос бандем. Ҳамиро мо ба насосша бо отдельно чиқирӣ кардем, пору рехтем, ов мепушем. Ҳаминҷа ҳам шарбати вай шарбати поруам мерезӣ? Пору дорад. Сабаби анами нашунамои хуб обу шарбати пору аст. Ина бе сабз. Ин, худо хоҳад, 2-3 сол пас, 3-4 сол пас мебандад. Меравем бодомода, бодомода. Ин бодомомам айма гирифте да. Бодом калон шуда. Бодом нашунамош беҳтарин. Мана бодомҳое, ки аз мо гирифтааст, мо аз Туркия овардем. Давом метиҳем бодомҳоямонро. Мана ин бодомро ги, назар куҷа, ҷураҷон. Мана бодомҳое, ки мо овардем, нашунаморо бинед. Ҳоли нашунамои ин бодомам суст. Нашунамои бодомҳое дорем, ки беҳтарин аст. Ин, худо хоҳад, 2 сол пас мебандад. Ба шумо мо мебинем, ки чӣ хеле бодом аст, а додаҷон. Баъд ин ноки дивиҷӣ бошад. Намедонам, ду намуд нок. Ин ноки дивиҷӣ бури маълуму не, ки ин нашунамош камтарак сустар. Шумо дар рӯзи баъд мондед, бояд кӯтоҳтар мекардед. Хай, худо хоҳад, имсол ҳамихе гирад, намонед хушк шавад, об тиед, соли дига авҷи нағз мекунад. Ана инаш авҷи хушрӯ дорад, ин нокатон. Ана ин нокатон авҷи хушрӯ дорад. Бинед, чӣ хел авҷи хушрӯ дорад ин нокатон. Мегузарем, шафтолорам амо гирифтед. Мана ин нектариное, ки аз Туркия овардем. Ин нашунамоашро бинед, чӣ хел хушрӯ. Ино бинед, ин нектариное, ки мо аз Туркия овардем. Ҳамдиёрони азиз, шумо метавонед аз мо мана ҳамон аввалаш чӣ буд номаш, ниҳоли зайтун, зайтун дархост кунед, нокҳо дусе намуд дархост кунед, шафтолҳо дархост кунед, нектаринҳо, беҳтарин нектаринҳоро мо ба шумо мебиёрем. Зардолиам мо гирифтед. Мана нашунамои зардолҳое, ки аз мо гирифтагӣ ҳастанд. Мана нашунамои зардолҳое, ки аз мо гирифтагӣ ҳастанд. И беханаш ҳам хеле офтоб вай мерад, ҳамин камтарак акун тирамо шуду, бисёр безеби бад кардед ҳамино. Мана ин зардолҳоро бинед, аз мо гирифтагӣ ҳастанд. Худо хоҳад, аз ин зардолҳо шумо баракат меёбед. Ин себи ҳам аз мо гирифтед. И кай, ӯ сол ё ҳамин сол? Ҳамин сол ҳамин қадар навда кардагӣ. Бо як бор дига дасти марди шумо маҷиқам, ки ин қадар дар як сол, ки ин зардолҳои шумо, ин шафтолҳои шумо яксола ниҳол ин шудагӣ бошад дар як хумсангири ин қадар Африка борин гарм. Офарин ба шумо. Ҳамдиёрин азиз, ба мо муроҷиат кунед ва шумо мана дидед, зардолу, шафтолу, ҳамин чӣ ниҳоле бошад, шумо гӯед, ман ёфта мебиёрам ба шумо. Аз ман дархост кунед. Ман моҳи октябр бо таклифи Вазорати кишоварзии Туркия рафта истодам ба Туркия, ба як выставка. Худо хоҳад, ниҳолҳои беҳтаринашро ёфта, шартномаҳо карда, баъд аз шумо пулатонро гирифта, ба шумо мебиёрам. Дар паноҳи Худо бошад, Худо нигаҳбони шумо бошад.